Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед аз он дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бисёр наворҳои моро тамошо мекунед, раҳмати калон. Навори навбатӣ боз ҳам мешавад аз анамин магазини 10 сомона 1001 майда чайда ки воқеъ аст дар бозори Корвон, поёни бозори Корвон. ҳозир ман я наворча мемонам, касе ки намедона адресша бо ӯ навора бинед мефаҳмед. Духтаракои азиз, касе ки намеёва магазин айна нигоҳ кунед, 1001 майда чайда навистагиай поёни Корвон. дидед рӯ ба рӯи анамин бино. хулас духтаракои азиз, бори новинка омадагиай пасуда. Ман ҳозир шумода нишон метавам чи нав омадай. Ҳамаш 10 сомонӣ. Инам хеле пиёлаҳо нигоҳ кунед. Калонаки хушрӯ ази омадай 10 сомон. Ана ин намуд тарелкаш омадай, бо я намуд дига коса борин омадай, ам хеле гил дора. Баъд ина бо пиёлаш 10 сомон. Ҳамаи ҳамино 10 сомониян. ҳозир ҳамин чизе ҳаст, ман шумода нишон метавам. Пас дош сифаташ нағз будай. Шахсан ман гирифтам истифода бурдо. Сифаташон хубай. Бисёр вақт мепурсанд ки сафола ё ки чини. Чиниян духтаро. Ина нигоҳ кунед, ин бо пиёлаи майдатараш. Иям ҳам хеле 10 сомонӣ. Ана аз ино ма тарелкоша нишон дода будам, ина бо пиёлаш омадай. Мена чӣ хел хушрӯвакай. Мана пиёло. Ана ино ҳамаш тарелка доранд. Ина пиёлаш 10 сомон, бо тарелкаш хутун бо мебинен. И пиёлаша бинен чӣ хел хушрӯвакай. Аям тарелка дора, коса дора. 10 сомӣ. Ҳозир дигар чизоша ма шумода нишон метим. Новинка иҷада бо медонед ҳар намуд салатницо ҳастай. Вайрам биненда хела тарелка 4 кунҷаву 3 кунҷаву. Хулас ина меоям бори новинкаяй 10 сомонӣ. Мана ина хеле омадагӣ ҳаст. Хушрӯ. Яам 10 сомонӣ. Баъд коса анам хеле салат. Барои салат нигоҳ кунед. Салат кардан. Калонай чини 20 сомонай и. Барои 2 литрай я 2 литра 3 литрай калонакай. Аз наздик омадед мефаҳмед. Хелка хушрӯ наметова наворда, бале аз наздик аҷоиб калони хушрӯвай духтаро. Тамошобинони азиз, аз ана ин тарелка омадагиай чанд намуд. Мана ин калоноша бинен бо чӣ хел хушрӯвай. Ранги пешда будку ба қувват саюзӣ. Ранги ҳавай омадай. Хушрӯ. Мана ази омад. Бо чӣ омад ҳозир ма шумода ҳамаша нишон метим. духтаракое ки имконияти омадан надоред, марҳамат тамошо кунед, метавонед ба ягон хештабуроро равон кунед ки барои шумо харанд. Мана аз ами аднатониё чанд рангш омадагиай. Ина сери чай, и сабз чай. Сифат чонда гап нест. Нигоҳ кунед. Вачхе ҳамашам хеле узор дора кан. Мана ази ҳозир ма шумода пиёлаша нишон додам. Тарелкаша бинед чӣ хел хушрӯвай. Мана ана и тарелка нав омадагиай. Мана гул ази пиёлашам ҳастай. бебин аз ино пиёла доранд. иям пиёлаша нишон додум. нигоҳ кунед чӣ хел тарелкаи хушрӯ калонак. ҳозир бакал чанд та новинка омадагиай. Бакалорам ма шумода якта ба якта нишон метиҳам. Эй қошуқҳо чанданд? Эй хоҳара. Қошуқ. Манқай лошкои калони шишагӣ доранд 10 сомӣ будай. Нигоҳ кунед. Чанд намуд. Ана вошт таяй. Ва ёям 10 сомон. Ана и тарелко новинка омадай. Ана набудан ёям. Нав омадай. хулас ҳамашон 10 сомонияй. Медонам ки пасудара бисёртар мегиред. Барои ҳавай пасудара бисёр нишон додистам духтаро. Дебинед барои кӯдако чӣ хел хушрӯвакай барои ягон чӣ додан авқот мехӯранд. ҳавас мекунанд кӯдакам. хулас бор бисёрай. ҳозир ман дигар чизошонам шумода нишон метиҳам. азбаски ки медонам пасудара бисёр мегиранд. Барои ҳавай пасуда ҳаст. Пасуда сар кардем навори имрӯзара. Инора навор карда будем. Дудонаш 15 сомонай. Пластмассиян. Ина чанд намудай. Пластмассияи ғавси хушрӯ. Мана сирх савз. Мана гулдоракош омадай. Ина ба фикрам набудан ҳозир нав омад.
мана хоя набинед ҳамина ҳамаш ҳамин нарх баъд ана ин омада гокне тарелкаи новинка иҷада бо пиёлао ҳаст ҳар хела мана ина инамуча бинед чӣ хела стакан пиёла бакал пиёла мана новинка ҳамаи ҳамино духтаракои азиз бори наван касе мехоҳад тамошо кардан марҳамат биёен бозори Корбон поёни бозори Корбон рӯ ба рӯи ҳанамун бинои ҳафтум дарвоза рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи тарафи октоби мешавад духтаро саршавии набор да аҳамиятият я наборча ма шумода нишон додам ҳамуна тамошо кунед мефаҳмед магазини 1001 майда чойда ҳамин средствошон ҳамаш 10 сомонияй фейрияй порошокай кондитсионер для бельяяй ҳама чи ҳаст ҳаминам ҳамаш 10 сомонӣ будай оз бакалора нишон метим кадомаш нав омадагиай мана инамино ҳамаш 10 сомон ва ана ино новинка омадай бакал розови зард ҳамхай сафед калонам баъд ана ин нигоҳ кунем чӣ хелеам инош дурунош сирхай ва бо дораки дурунош сафед бошад дохилаш иҷада ҳаст бо дигар хелош мана бакалои калонам сифаташон оли нигоҳ кунем поёни бозори Корбонай дидед рӯ ба рӯи анамин ҳафтум дарвоза аз раҳи сугзарен магазини 1001 майда чайда навистагиай баъд духтаракои азиз инора бинед аз ино тамом шида буд бо омадай нигоҳ кунед бисёри омадан кофтан наёфтан мана обнӯшӣ барои кӯдако шишагиам дора пластмассиам иное ки мебинед шишагиян ҳамино ҳамаш 10 сомонӣ кӯдако хурсанд мешаванд бинед чихе аҷоибак хулас 1001 майда чайдае иҷада наинам обнӯшак ям шишагияй мана инош бошад пластмасси ҳамиём ҳамаш 10 сомониян ҳами ина инош ҳам пластмассияй ино духтаро нигоҳ кунед ино ду донаш 15 сомон будай мана хоҳишмандои азиз метавонед омада харидорӣ кунед бисёр ҳам нағз иҷада барои кӯдако пешбандаку ҳамаи чи ҳаст силинявчик меган чи меган ҳамхали инаи бакалора бинед новинка оз бозичаошон ама нишон метим ана анаира бинед духтаро и освежителяй ба фикрама ира нигоҳ кунед таи дора иям ҳамхали ба фикрам 10 сомонай и чанд сомай оз мепурсем ма шумода бо мефаҳмонам я донаш дutta доштай духтаро освежителя дutta доштай диден 10 сомон мана барои падаркам хушро хулас нигоҳ кунем аҷоибот боро духтаракон ҳама намуд вешилка мана ино 4таи дора 10 сомон мана инош бо 5таи дора 10 сомон майда тарош хулас чандтаи дора ня наборда ҳамин 10 сомонай обши наборош ана ин намуд оҳанёш дutta доштай сета доштай ям 10 сомон ина майдатараш 5та дора 10 сомон 1001 майда чайда барои шумо духтарои азиз иҷада ҳаст ана ин намуд ҳар хела шонаҳо ё ду донаш 10 сомонай мебинед чихе шонакои хушро пансумида ана бозичаошон акамакак ма нишон метим духтаро мана намин набор 10 сомонай кӯдак да чихе маъқул мешава бозӣ мекунад интереснее ана нигоҳ кунед анаи кухня иям 10 сомон набор ҷа кухня чанд намуд доранд набинед ана ин София чиай намедонам наклейкае чи хулоса инахе ҳар хел конструкторо
ҳар намуд пакетико анами хел бозичаҳо мана инора бинед кудакода махул меша ина инош хушруванд ман духтаромда гирифтам бозӣ мекуна бибиҷон беҳад нағзай хулас чиқа хушчай ҳамиам 10 сомон ами калон ана ино ду донаш 15 сомон будай иҷода инчунин барои бай ҳастай телефону флеш картаву хулас ҳамаи чи ҳаст иҷода диден инаи поён ино ба фикрам барои торт гул монданай ё ки пуфак дам карданай ё пуфак дам кунакай ҳамаи чи ҳаст ина туп ҳаст ана ино ҳастанд ачки бинед ҳама намуд ачки 10 сомонӣ иҷа калонӣ ҳаст майдаки аст ин тарафа бинед 10 сомонӣ 5 сомонӣ ҳар хела хулас украшения барои кӯдако бо ҳамин духтаро навори имрӯзаро ҷамъбаст кунем барои ба фикрам ки наворимон беҳад вай шид дароз шид полотенсаву дигар чизо бисёр омадагиай касе ки мехоҳад дидан марҳамат биёед суроғаша як маротибаи дигар гап мезанам бозори Корвон поёни бозори Корвон магазини 1001 майда чайда